дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. хонандагони мактабҳои вилояти суғд дар олимпиадаҳои ҷумҳуриявӣ соҳиби ҷойи дуюм шуданд. пешниҳоди қарз барои чорборию занбӯрпарварии омӯзгорон дар вилояти суғд. иҷрои нақшаи кишт муҳим арзёбӣ гардид. манъи вуруди беш аз 50 000 муҳоҷир ба Русия. хонандагони мактабҳои вилояти суғд дар даври ҷумҳуриявии олимпиадаҳои фаннӣ аз фанҳои ҷамъиятӣ гуманитарӣ ва олимпиада аз фанни технологияи иттилоотӣ ба номи Алхоразмӣ барои хонандагони синфи 11-уми муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ иштирок карда соҳиби 75 ҷойи ифтихорӣ шуданд. тавре аз вазорати маориф ва илми мамлакат хабар доданд, дар ҷанбасти олимпиадаҳо аз фанҳои ҷамъиятӣ гуманитарӣ ва олимпиада аз фанни технологияи иттилоотӣ ба номи Алхоразмӣ хонандагони шаҳри Душанбе сазовори 116 ҷойи ифтихорӣ, вилояти суғд сазовори 75 ҷойи ифтихорӣ, мақоми дуюм, вилояти Хатлон сазовори 67 ҷойи ифтихорӣ, мақоми сеюм гардида, шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ сазовори 22 ҷойи ифтихорӣ ва вилояти Мухтори Кӯҳизони Бадахшон сазовори 16 ҷойи ифтихорӣ гардиданд. дар маросими ҷоизасупорӣ аз ҷониби вазири маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон Раҳим Саидзода ба ғолибон медалҳо, ифтихорномаҳои вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. ҳамчунин омӯзгороне ки дар ҳаракати олимпӣ ва омода кардани хонандагон ба ин олимпиадаҳо саҳм доштанд, бо ифтихорномаи вазорати маориф ва илм қадрдонӣ шуданд. ҳамзамон шаҳру ноҳияҳои Исфара, Хуҷанд, Бобоҷон Ғафуров, Спитамени вилоят дар даври ҷумҳуриявии олимпиадаҳои мазкур ба даҳгонаи аввал дохил гардиданд. дар ин бора хадамоти матбуоти раиси вилояти суғд иттилоъ медиҳад. дар вилояти суғд ба 55 омӯзгори макотиб қарзҳои имтиёзноки давлатӣ доданд, то ба ин васила васъи иқтисодиву иҷтимоии худро беҳтар кунанд. қарзҳои имтиёзноки давлатӣ умдатан ба омӯзгорони ҷавон дода мешаванд, изҳор дошт Сафия Каримова, масъули шӯъбаи кадрҳои идораи маорифи вилояти суғд. Каримова дар суҳбат бо Спутник Тоҷикистон гуфт, муҳлати баргардонидани қарз аз 1 то 3 солро дар бар мегирад. ин имтиёз танҳо барои мутахассисони ҷавон мебошад, ки собиқаи 3 солаи омӯзгорӣ доранд. аз ҳисоби маблағҳои додашуда метавонанд чорво ё занбӯри асал харида шароити зиндагиашонро беҳтар кунанд, таъкид намуд Каримова. бар асоси қарори ҳукумат ба ҳар як омӯзгори ҷавони эҳтиёҷманд 6000 сомонӣ қарзи давлатӣ аз тариқи амонатбонк пешниҳод карда мешавад. яке аз талабот аз қарзгирандагон надоштани қарзи қаблӣ мебошад. масъулони идораи маориф мегӯянд, солҳои охир шумораи қарзгирандаҳо ба маротиб кам шудааст ва сабаби инро дар коҳиши эҳтиёҷмандии омӯзгорон арзёбӣ мекунанд. дар толори хурди мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент бо иштироки васеи масъулини соҳаи кишоварзӣ ҷаласаи машваратии назди раиси шаҳри Панҷакент баргузор гардид. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода нахуст аз суханронии пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон санаи 4 апрел дар варзишгоҳи марказии шаҳри Панҷакент ёдовар шуд, ки чунин омадааст. имрӯзҳо ки бо фарорасии фасли баҳор дар кишвари бишт осоимо мавсими киштукор ва дигар корҳои кишоварзӣ, инчунин ободонияи манзилу маҳалҳои зист ва кӯчаву хиёбонҳо вусъат гирифта истодааст, ба кулли сокинони шаҳри Панҷакент, ба хусус деҳқонону кишоварзони соҳибтаҷриба, аз ҷумла роҳбарони хоҷагиҳои деҳқонӣ, соҳибкорон ва ҳамаи онҳое ки дар ихтиёри худ як порча замини корам доранд, муроҷиат менамоям, ки истифодаи оқилонаву самарабахши обу заминро таъмин намоянд. раиси шаҳр ба масъалаҳои самаранок истифода намудани замин ҳар чӣ зудтар ба анҷом расонидани дурнамои кишт аз рӯи нақшаи муайяншуда, аз ҷумла кишти картошка, ба роҳ мондани кишти такрорӣ, дар заминаи корҳои фаҳмондадиҳӣ мақсаднок истифода кардани заминҳои наздиҳавлигӣ ва президентӣ, рушди боғу токпарварӣ, ба роҳ мондани фаъолияти гармхона ва сардхонаҳо, таъмини саривақтии хоҷагиҳо бо оби полезӣ, барои 2 сол захира кардани маҳсулоти хӯрока ва дигар масъалаҳои соҳа таваҷҷӯҳ зоҳир намуда, дар назди масъулин вазифаҳои мушаххас гузошта шуд. дар ин бора дафтари матбуоти раиси шаҳри Панҷакент иттилоъ медиҳад.
қонунгузории Русия 22 асосро барои муваққатан мамнӯъ кардани вуруд пешбинӣ мекунад ки асоситаринашон миқдори зиёди ҷиноятҳост. таи 3 моҳи соли равон вуруди беш аз 50 000 муҳоҷир ба Русия мамнӯъ шуд. дар ин бора вазорати корҳои дохилии Русия хабар медиҳад. раёсат таъкид кардааст ки ин нишондиҳанда нисбат ба ҳамин давраи соли сипаришуда 1000 нафар камтар аст. он замон қариб 60 000 муҳоҷир ба Русия омада натавонистанд. ин омор ба ҷуз аз шаҳрвандони хориҷӣ шахсони бешаҳрвандро низ шомил мешавад. одатан муҳоҷир дар сурати доштани қонуншикании зиёди маъмурӣ аз ҳаққи вуруд ба Русия маҳрум карда мешавад. шаҳрвандони дигар давлатҳо наметавонанд ба Русия сафар кунанд агар шартҳои будубошро дар ҷараёни сафари қаблӣ риоя накарда ва тартиби убури сарҳадро вайрон карда бошад. дар сурати пешниҳоди маълумоти бардурӯх, доғи судӣ, қарз ва ҷарима, ширкат дар созмони мамнӯъ ё террористӣ дар сурати ихроҷ шудан вориди кишвар шуда наметавонад. дар маҷмӯъ қонунгузории Русия 22 асос барои мамнӯъияти муваққати вурудро пешбинӣ мекунад. раёсат гуфт шумораи хориҷиёне ки сабти ном, патент, иқомати муваққатӣ ва иҷозаи иқомат гирифтанд нисбат ба соли гузашта афзоиш ёфтааст. шунавандагони гиромӣ, инҷо мерасем ба фарҷоми барнома. чун ҳамешагӣ шуморо бо вазъи обу ҳаво ва қурби расмии асор нисбат ба сомонӣ барои имрӯз санаи 21 апрели соли 2022 шинос мекунам. бонки миллии тоҷикистон қурби расмии асор нисбат ба сомониро барои имрӯз чунин муайян кардааст. $1 амрикоӣ баробар аст ба 12.50 дирам. 1 евро бошад баробар аст ба 13.54 дирам. 100 рубли русӣ бошад баробар аст ба 15.80 дирам. мувофиқи иттилои обу ҳаво санҷон, имрӯз ҳаво дар шаҳри Панҷакент офтобӣ, абрнок ва боронӣ пешгӯӣ мекунад. ҳарорати ҳаво аз 8 то 19 дараҷа гарм мешавад. новобаста аз вазъи обу ҳаво барои ҳар яке шумо таби хушу болидаро хоҳонем. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.